ҳавлии калон аст, лекин дута дарвозадурат қисманан фурӯхта мешавад. ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзаамон дар маркази ноҳияи рӯдакӣ ҷойгир мебошад. аз ин тараф худи маркази ноҳияи рӯдакӣ поликлиника, дар ин ҷо сохтмони бинои маориф ва ин бошад мактаби Карл Маркс. хонаи фурӯши имрӯзаамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир мебошад. аз роҳи калон то хона тақрибан 300 метр. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем, ҳама раҳо то ҳавлия асфальт мебошад ва аз ин тараф автовокзал, нотариус, боз як мактаби дигар, масҷид ва боғчаи кӯдакона. ин бошад худи ҳавлии фурӯшӣ. дута дарвозадурат ворид мешавем. ҳавлии фурӯши имрӯзаамон дар умум иборат аз 22 сотиқ замин. бениҳоят як замини калон дорад дӯстони азиз, замини чоркунҷа ҳавлии калон ва дар умум 2 бинои истиқомативу 10 дар хона. дар маркази ноҳияи рӯдакӣ ҷойгир мебошад. деҳаи Чоргултепа, кӯчаи Пахтакор 3. ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ ҳамаш 100% қоидавӣ мебошад дӯстони азиз. барқ ва об дар ҳавлӣ гузарондагӣ ҳаст. боз ҳавзи 70 тоннага дорад. ҳамаи дарахтони ҳавлӣ мевадиҳанда мебошад. дута водопровод дорад. нархи ҳавлӣ 3 миллион сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. ними ҳавлиам фурӯхта мешавад дӯстони азиз, яъне метавонед 22 сотиқ заминро харидорӣ кунед ё ин ки ними ҳавлиро харидорӣ кунед. дар ин ҳолат аз байн 2 тақсим мешавад. барои фаҳмидани ними ҳавлӣ ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. ҳар ду рақам ватсап доранд. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад, маркази ноҳияи рӯдакӣ. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед дӯстони азиз. ва ҳозир бошад дохили ҳар ду бинои истиқоматиро пешкаши шумо мекунем. ҳатман то охира тамошо кунед.